дар почтаи марказии шаҳри Турсунзода 15 нафар коргарон фаъолият дошта 13 шӯъбаи алоқаҳои шаҳр ва деҳот ба мардум хизмат мерасонад. Дар давоми 11 моҳи соли 2017 коллективи почтаи марказии шаҳри Турсунзода оиди саривақт расонидани рӯзномаи маҷаллаҳо, мактубҳо ва ирсолпулиҳо як қатор корҳоро ба сомон расониданд. Гуфтини суҳбат директори маркази алоқаи почтаи шаҳри Турсунзода Саодат Худоиқулова. мо бо ахли коллективи худамон ҳаракат карда истодем ки фаъолияти почта нағз барохмонем, хизматрасонӣ почта ба аҳолӣ дар сатҳи зарурист, дар сатҳи аъло расонем. мо ҳаракат карда истодем ки рӯзномаҳои маҷаллаҳои ҷумҳуриявист ҳари вақт ба мардум расонем, то ки мардум аз навбониҳои олам огоҳ бошанд. ирсолпулиҳое ки қабул мекунем ба соҳибашон сари вақт ҳозир расонда истодем. Дар асоси нақши супориши дастгоҳи иҷроии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 10 соли 2017 сол дар бораи обуна ба нашраҳои ҷумҳуриявӣ ва қарори раиси шаҳри Турсунзода 31 октябри соли 2017 дар бораи ташкил ва гузарондани маъракаи обуна ба нашраҳои ҷумҳуриявӣ ба тасвиб расонида, аллакай маъракаи обуна дар сатҳи зарурӣ гузаронда истодааст. Бисёр корхона ташкилоту фаъолона иштирок карда истодаанд. Аз он ҷумла беморхонаи маркази шаҳри Турсунзода, беморхонаи рақами 2 дар шаҳраки Пахтобод, корхонаи бақайдгирии молу мулки ғайримаъқул, ҳамин хел корхонаҳое ҳастанд ки бисёрам фаъолона иштирок намуданд. мо ҳаракат намудем ки як шароити нағз барои коргарон ташкил кунем, ба кор як бо рухи баланд биёянд, таъмир гузарондем. Бо дастгирии раиси шаҳри Турсунзода Сиҷоддин Саломзода, бо дастгирии сардори ҳадомати алоқаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон Бек Сабур, мо утохори кориро бо таҷҳизотҳо таъмин кардем. имрӯзҳо аз тарафи кормандони почтаи марказӣ ба тамоми корхонаву ташкилот, идораву муассисаҳо рӯзномаву маҷаллаҳои ҷумҳуриявию маҳаллӣ сари вақт расонида мешавад. ҳамчунин оиди маъракаи обуна корҳои ташвиқотию тарғиботӣ аз тарафи почтаи марказии шаҳри Турсунзода хеле хуб бароҳ монда шудааст. Дар ин бора мутахассиси шӯъбаи алоқа Иқлима Турсунова чунин ибрози назар намуд. посилкаву мактубу маҷаллаҳоро дар вақташ тақсим карда ба халқ расонида метем. аз кори фаъолияти худ хурсанд ҳастем. сардори мо Худоиқулова Саодатхон мебошанд ки дар ин почта фаъолият мебаранд. ҳама аз ин кас розиам, барои он ки пеш 1-2 сол пеш мо маоши худро гирифта натонистем. ин проблемаи ҳамин почта буд. ҳозираш ба мо маош гирифтем, фаъолияти худро давом дорем. бояд зикр намуд ки нақшаи даромад дар 11 моҳи соли 2017 125125 сомониро ташкил медиҳад ки то имрӯз 83609 сомонияш иҷро гардидааст. барои боз ҳам беҳтар шудани сатҳи хизматрасонӣ дар почтаи марказии шаҳри Турсунзода як қатор чораҳои зарурӣ андешида мешавад, мегӯяд Замира Эшмуратова, корманди почтаи марказӣ. аз Хитой, Малайзия, Канада, Израил, Америка, бутун давлатҳои ҷаҳон ҳамкорӣ дорем ва аз унҷа посилкаҳо, мелки пакетҳо ворид мешавад, ҳама вақт 1-3 рӯзда мо дастрас мекунем. бисёр компания маҳкам шуд. айни замон кори фаъолияти почта бисёр шуда истодааст. мо як моҳда қариб аз 25-30 дона мактубҳои фармоишӣ қабул карда истодем. ин гуфтаги штрих-код катироӣ мекунем ва вай 5 рӯз аз мо қабул мекунем. баъди 5 рӯз интернетда пайдо мешавад, то дастрасти мизоҷон интернетда нишон медиҳад. охиранги 2 сол шуд ки мо хела барое ки вазмини мекашидем. айни хол барои ин мактабуда бисёр раҳбарои мактабда бисёр миннатдори худамон изҳор мекунем. обуна бисёртар шуда истодааст. мо дар даромади обуна моши худамоя сари вақт гирифта истодем. солҳои гузашта фаъолияти почтаи марказӣ хеле суст гардида, бинои он таъмирталаб гардида буд. бо сайъу талоши роҳбарият бинои мазкур аз нав таъмир шуда, хизматрасонӣ ба аҳолӣ беҳтар гардид. Собирҷон Саидов, Сайфиддин Иброҳимов барои барномаи иттилоотии Хабар.